Нишон. Салом бинандагони гиромӣ, тамошобинони муҳтарам. Ина ин ҳазорхонаи як тайлоқи мо куштем, гирондагӣ буд. Ҳол мо нишон медиҳем ин ҳазорхона чӣ хел қоқ шудиста. Ина ҳазорхона ҳар як қабатиш нигоҳ кунед, чӣ хел қоқ шудагиа. Дар дуруни ҳамун ҳазорхона ҳар як қабатиш ҳамун ахлоти гов қоқ шуда. Ҳисоби эм вай накардем, ҳал накарда ина. Бинем бинандагон, дар дуруш қоқ шудагиа ҳазорхона қават қаватиш. Ина бинандагони гиромӣ, дар дуруш қоқ шудагиа. Ина ина ҳар як қаватишда хоб ахлотиш дар рӯи худаш қоқ шудагиа. Ҳазор хонае ки мегем, намо ҳазорхона ина нигоҳ кунед, хеле қоқ шудагиа. Дистем бинандагони гиромӣ, нафарое ки аз гирондагии чорвоҳошон шикоят мекунанд, нафарое ки мегӯянд мо буқабонӣ мекунем, эм намехӯра, аз хӯрок мондай. Ина ина гандуми зиндаро дин, ина гандуми зинда омадагӣ ҳал шудагӣ нест, қоқ шуда. Ина бинандагони гиромӣ, ина рӯи ҳазорхона қоқ шудагиа. Ҳамин хотир ина ҳар як қаватшо мо ҳуй кардистем, то ки шумо бибинед. Барои ин ҳазорхонаро ҳуй кардан бо роҳҳоеш ҳаст ки инро ҳуй кунӣ, баъзан вақт меша, баъзан вақт намеша, мекушиша. Бисёрш ҳуй мешавад ба ӯ роҳе ки мо мекунем лечение, бисёрш намешава, мекушиш. Агар дермон карда бошӣ, намешавад лечение карда. Агар видеои мо маъқул шуда бошад, лайк, подписаться фаромӯш накунед, дастгириро фаромӯш накунед. Саломат бошед, ба диққаттон раҳмат.